ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳамавақт канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боваримон дорем, миннатдорум аз ҳамат. Кадом нафаре ки охирон видеои моро тамошо карда буд ва гуфтем ки видеои оянда дар масъалаи водительски праваи Россияро бе экзамен гирифтан шумода маълумот мерасонем ва ин видео бигем дар ҳамин масъала мешавад. ҳатман то охирша тамошо кунед, обуна шавед, нафарҳое ки обуна нестен ва лайка биҷихед, модар дастгирӣ беҳад хуб мешавад. чӣ хеле ки медонед ҳамавақт рекламаомон мешавад, номерҳои авиакасаро мемонам, ай ки ҷой ба ки ҷой билет дар кор мешавад, ба дилипир харидорӣ карда метавонед. ва номерҳои ин бародарро мемонам ки нафарҳои бе документа Москва ё ки Московский област аз ҷои зиндагӣ мекардагӣ мегира мебара граница. Оварданда ҷои зиндагӣ мекардагӣ намебиёра, телефон кунед, аз номи мо салом шом бигӯед. ва як чиз дигар ки нафарҳое ки мехоҳанд студентский билет кунанд, дар ҳамин номерҳои авиакаса муроҷиат карда метавонед. мақсад одамҳои дилипирӣ ҳастед, ба дилипир метавонед муроҷиат кунед. хоб, сар мекунем мавзӯъро. 10 июли соли 2023 қонун ба имзо расидагӣ буд. чӣ хеле ки медонед, қонунҳои Россия аввалан ба имзо мерасад, баъд аз якчанд муддат ба кор медарояд ки ин қонун ба имзо расидагӣ дар федеральный закон о безопасности дорожного движения дар статьяи 25-26 дигаргунӣ дохил карда буд. яъне нафарҳое ки вид на жительство ва ё шаҳрвандии Россия дорен, праваи тоҷикӣ дорен. аз 1 апрел соли 2024 то 1 апрел 2025 шумо вақт дорен ки алиш кунед. яъне бояд алиш кунед, гуфти рӯзҳо обязанен ки дар ҳамин муддати 1 сол алиш кунед. дар ҳолате ки алиш накунед, праваи тоҷикитон бекор мешавад ва истифода бурда наметавонед дар раҳро, агар қапан ҳисоби беправа ва проблема шидан мумкин аст. ва инҷа бо як хубӣ дорад. чӣ хубӣ дорад ки шумо дар ҳамин муддати 1 сол праваро алиш карданда бе экзамен метавонед ки алиш кунед. баъдан инҷа нафарҳое ки мегӯянд ки мо патент дорем праваи тоҷикӣ ё ки РВП дорем праваи тоҷикӣ, моро бе экзамен алиш мекунем ё ки моро алиш кардан шартай. шумо агар алишам кунед, бигем ҳамаш қати чӣ хеле ки якум бор меспоранд ҳамохе, ва ё алишам накунед, шарт несте шумода. фақат нафарҳои вид на жительство ва ё паспортдоро. яъне бар назар бигиред, барое ки ин гуфти рӯзҳо льготный периодаи ҳамин муддати 1 солда бе экзамен алиш карда мешавад ва варақаи қонун ва ҳамаш пранавистагиро ман дар комментария дар зери видео мемонам ки бодуре бо шояд шава ҳолатҳое ки пра фаҳмонда натонам ё ки ягонча намефаҳме, ҳамаш варақада навистагӣ бодуре бихонед ва дар телеграмам бигем ки обуна шавед. ва нафарҳое ки баъди 1 апрел вид на жительство ё ки шаҳрвандии Россияро мегирен, аз рӯзи гирифтагитон шуморо муддати 1 солда бояд ки алиш кунед. ва хидман бигем вид на жительство дорум, праваи тоҷикӣ дорум, 1 апрел 18 дорум. дар канал обуна шавед, иншааллоҳ ки хидмам ки алиш кардам чӣ дар кор мешавад, дар куҷо супоридан, дар кораи чанд муддат да праваи Россияро мегирам ё ки чанд қараз ход мешавад, духтар дар кор мешавад ё ки практика мегзарем намегзарем, иншааллоҳ маълумот мерасонам шумода. саволҳо беҳад зиёд аст. ростӣ кофтукоб мекунам, як ҷода ин хел навистагӣ, як ҷода ин хел чизе ки аниқ нест, бигем ки намегем, барое ки ютуба медонед, ҳар як гапе ки бигӣ бояд ҷавоб бигӣ. барои ҳамин чизе ки аниқ буд гуфтем, праш дар варақаи қонунуш ҳастай, бодуре бихонед. мақсади мо шуморо хабардор кардан. боқӣ паноҳи Аллоҳ бошед наматон.